дуруд ба мухлисони Барселона. Мувофиқатгари Челси Сезар Аспиликуэторо Барселона зери назари худ қарор додааст. Президенти Севилья мавқеи худро доири ояндаи ҳамлагари Барселона Люк де Йонг баён намуд. Барселона аз Раим Стерлинг хоҳиш мекунад ки маошашро кам намояд, то ки зимистон ӯро ба иҷора гирифта тавонанд. Дастаи ПСЖ Фаронса ба Барселона пешниҳод намудааст ки бозингари собиқашон Неймарро ба даста баргардонанд. Ҳамаи хабарҳо дар барномаи имрӯза. Дӯстон, аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъз уршнед, мо бошад сар мекунем. футболи дастаи ҷои худро муваққатан ба рақобатҳои мунтахабот додааст ва дар ин шабу рӯз дар қитъаҳои гуногуни олам бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 ҷараён доранд. Бо 1x метавонед тамошои рақобатҳоро боз ҳам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди БАРСАТИЖИ. Ҳамаи маълумотҳо дар комментария. Ба ҳама муваффақият. муҳофизатгари Челси Сезар Аспиликуэторо ки шартномааш дар охири ин мавсим ба анҷом мерасад, яке аз ҳадафҳои трансфери Барселона гардидааст. ҷонибҳо барои тамдиди шартномаашон гуфтугузор доранд, аммо то ҳол ба як қарор наомаданд ва аз ин фурсат истифода карда Барселона мехоҳад ки мавсими оянда Аспиликуэторо ҳамчун агенти озод ба даст орад. ҳарчанд ки ӯ 32 сол дорад, вале бозии универсалии Сезар ба Барселона хеле писанд аст, зеро ӯ метавонад ҳам дар мавқеи муҳофизатгари марказӣ ва ҳам дар мавқеи муҳофизатгари канори рост бозӣ карда тавонад. Барселона мо кадом бозингаре ки ба наздикии шартномааш тамом мешавад назорат мекунад, аммо барои чунин бозингаронро назорат накардану ба онҳо ниёз надоштан бояд ки буҷаи худро назорат мекарданду маоши бозингаронро. хайр чи илоҷ, дигар чорае надорем. Аспиликуэторо бисёр муҳофизатгари бо маҳорат аст ва хотиррасон мекунем ки тактикаи захиравии хави 3-4-3 мебошад. ҳам дар тактикаи 4-3-3 ва ҳам дар 3-4-3 Аспиликуэторо бисёр зарур аст, зеро ӯ метавонад муҳофизатгари канори рост бошад ва агар тактикаро иваз намуда бо 3-4-3 бозӣ кунанд, ӯ ҳамчун муҳофизатгари марказӣ боз канори ростро низ идора карда метавонад. фикри хуб, ҳамин тавр не? Президенти дастаи Севилья Хосе Кастро дар бораи бозингаронаш Люк де Йонг ки ӯро Барселона ба иҷора гирифтааст гуфт ки таоман фикри баргардондани ӯро надоранд. мувофиқи хабарҳои гузашта, баъди рафтани Роналд Куман ҳеҷ кас дигар дар бошгоҳ ба Люк эътимоду боварӣ надорад, зеро ӯро ба иҷора гирифтан ба муддати 1 сол хоҳиши Куман буд. Барселона акнун тасмим гирифтааст ки моҳи январи соли ҷорӣ ӯро ба Севилья баргардонад ва агар онҳо ин пешниҳодро рад кунад, ба дилхуд даста ӯро ба иҷора медиҳанд. мавсими имсола дар 9 бозӣ Люк де Йонг ҳамагӣ як гол задааст. вақте ки бори аввал ин кундаи дарозро хариданӣ буданд, дар видео гузашта ман савол дода будам ки ҳамлагаре ки дар 34 бозӣ ҳамагӣ 4 гол мезанад барои Барселона чӣ лозим аст? аммо аз ман дида Роналд Куман донотар буд ва ба ақидаи ӯ барои Барселона маҳз чунин ҳамлагар намерасид. Люк де Йонг орзуи дар Барселона бозӣ карданро дошт ва ин орзуяш амалӣ гашт дар даврони пирияш ва Куман ҳам қайд карда буд ки дар ҷаримагоҳ Люк аз Неймар дида зуртар аст. шояд ӯро бо Неймар иваз кунем. боварӣ дорам ба хотири чунин нишонзани моҳир ПСЖ ҳатто Мессиро низ бо Неймар илова мекунад ба хотири трансфери Люк де Йонг. Барселона то ҳол хоҳиши ба иҷора гирифтани Раим Стерлингро аз Манчестер Сити дорад, зеро ӯ дигар бозингари асосии ин даста маҳсуб намешавад. дар Сити Стерлинг 18 миллион евро дар як мавсим маош дорад ва бо сабаби оне ки қисми аввали мавсимро ӯ дар Манчестер мегузаронад, онҳо омода ҳастанд ки нисфи маошашонро, яъне 9 миллион евро ба ӯ пардохт намоянд ва ӯро ба иҷора диҳанд ва Барселона муваззаф мегардад ки то охири мавсим ба ӯ 9 миллион еврои дигар пардохт кунад. аммо бо ин шарту шароит Барселона наметавонад ки боз як футболбози дигарро ба даста ҷалб намояд. бо ҳамин сабаб Барселона ба Стерлинг пешниҳод дорад ки бо маоши камтар ба бошгоҳ биёяд ва пулҳои ихтисоршударо метавонанд ба мукофотпулиҳо иваз намуда маоши ками ӯро ҷуброн намоянд. Стерлинг ҳеҷ гоҳ ба маоши пас розӣ намешавад, зеро гузаришашро аз Ливерпул ба Манчестер Сити ба хубӣ дар ёд дорем. ягон топ дастам намехоҳад ки Стерлингро даъват кунад ва ӯ айни замон на ба Бавария, на ба Ливерпул, на ба ПСЖ, на ба ягон дастаи дигар лозим нест ва ба ғайр аз Барселона Стерлинг дигар ба ягон дастаи номдор лозим намешавад. ӯ метавонад ки то охири мавсим Ситиро тарк накарда бе ягон кӯшишу заҳмат соҳиби 9 миллион еврои дигар гардад ва тобистон бо ягон даста шартнома бандад ё ин ки ба маоши ками Барселона розӣ шавад ва дар майдон мурғак ворид давида ба симулятсияҳо машғул нашаваду баъди натиҷаи арзанда нишон дода маоши арзандаро ҳам соҳиб шавад.
Президенти ПСЖ Насир Ал-Хелайфи ба Барселона пешниҳод кардааст ки бозингари собиқашон Неймарро ба бошгоҳ баргардонанд, ҳарчанд ки Неймар бо ПСЖ шартномаи тӯлонӣ то соли 2025 ба имзо расонидааст. Бар ивази 80 миллион евро ПСЖ омодааст ки Неймарро озод кунад, аммо каталониё хоҳиши ӯро баргардонида надоранд, зеро трансфери Мухаммад Салоҳ барояшон дар мадди аввал қарор дорад. Неймар дар 186 бозӣ дар Барселона 105 гол ба нишон расонида буд ва баъди 4 соли дар Барса баромад намуданаш ба маблағи рекордии 222 миллион евро ба ПСЖ гузариш анҷом дод. Баргаштани Неймар ба Барселона аз сериалҳои туркию ҳиндӣ дида дарозтар гашт ва ман аллакай гум кардам ки ин чандум серияи ин сериал аст. Аввал ин ки Барселона чунин маблағро надорад ва агар пайдо кунадам ҳеҷ гоҳ бояд дар трансфери Неймар онро сарф накунад. Дуюм ин ки Неймар Дани Алвес нест ки бо 1 евро дар як ҳафта дар Барселона бозӣ кунад. Нафси Неймар аз қоришканба дида бадтар аст ва дар ПСЖ барои дар унитаз шиштанашам пул талаб мекунад. Чӣ гуна ӯ ба Барселона бармегашта бошад? Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаилов. Хай дар паноҳи Аллоҳ.